салом бинандагони хабар тиҷӣ, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк моданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. имрӯз президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба варзишгари машҳури тоҷик Дилшод Назаров ордени Шараф супурд. манбаъ менависад, ки субҳи 28 август раиси ҷумҳур шумораи зиёди кормандони касбу кори гуногуни кишварро ба истиқболи солгарди 24-уми истиқлолии давлатӣ бо мукофотҳои давлатӣ, унвони фахри, ҷоизаҳои давлатӣ ва рутбаҳои олии низомию махсус сарфароз гардонд. аз ҷумла варзишгари маъруфи тоҷик, ки дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гузарондани 23 август дар Пекин медали нуқра ба даст овард, бо ордени Шараф дараҷаи дуввум кафонида шуд. Дилшод Назаров дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон дар гузарондани миёни мардон дар Пекин бо натиҷаи 78 метру 55 сантиметр ҷойи дуввумро аз они худ кард. ӯ ба аввалин бор дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон ба чунин камёбӣ мушарраф шуда соҳиби медал гардидааст. дар тӯли 20 сол, яъне баъди пирӯзии гузарондани машҳури тоҷик Андрей Абдувалиев дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон соли 1995 дар Гётеборги, Шветсия, дар риштаи варзиши сабук касе аз Тоҷикистон дар сабқаи ҷаҳонӣ медал нагирифта буд. гурзандои маъруфи тоҷик барои медали нуқраи қаҳрамонии ҷаҳон дар нави олимпӣ бо 150 000 сомонӣ ҷоизаи раиси ҷумҳур мукофотонида шуд. ба ҷуз ин, Дилшод Назаров барои дарёфти роҳат ба Олимпиадаи соли 2016 бо ҷоизаи сарпарастии кулли Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ҷамъият ҷадаме гаюр сарфароз мегардад. дар ҳоли ҳозир Дилшод Назаров нахустин варзишгарони Тоҷикистон аст, ки бо бозиҳои 3х тобистони Олимпӣ соли 2016 дар Рио де Жанейро, Бразилия роҳат гирифтааст. вай моҳи майи соли ҷорӣ дар мусобиқаи анъанавии ҷаҳонии силсилавии Гран-при оид ба гузарондани дар ҷумҳурии Чех бо натиҷаи 79.36 метр мақоми дуввумро касб кард. ин натиҷа ба ӯ имкон дод, ки дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон дар Пекин ва дар Олимпиадаи соли 2016 дар Рио де Жанейро ширкат варзид. Олимпиадаи соли 2016 барои Дилшод Назарови 33-сола чаҳорумин бозиҳои олимпӣ хоҳад шуд.